Зарина Собирова дар синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-и ноҳия таҳсил мекунад. Ӯ имрӯз ҳамчун довталаб дар олимпиада аз рӯи фанни забони англисӣ ширкат варзида, донишу забондонии худро месанҷад. Ҳамвора талош меварзад, то ба даврҳои дигари олимпиада роҳ пайдо намояду сазовори ҷойҳои намоён гардад. Ман имрӯз дар озмуни дохили муассисавӣ аз фанни забони англисӣ ширкат варзида, умедворам ки сазовори ҷой гашта ва ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирам. кӯшиш мекунам ки пайваста боз дар дигар озмунҳо ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардам ва обрӯи муассиса ва ноҳияи худро баланд бардорам. Бояд гуфт ки дар даври аввали олимпиадаҳои фаннӣ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-и ноҳия шурӯъ аз синфҳои 5 то 11 дар ин рӯз аз фанҳои забони русӣ ва англисӣ ширкат намуданд. ҳар кадоме бо шавқи баланд кӯшиш менамуданд, то дар ин рӯз аз худ дониши баланд нишон дода ба даври ноҳиявии олимпиада роҳ ёбанд. давре ки ба ҳамагон маълум аст, ҳамасора дар сарсавсаи ҷумҳурии ман даври якуми олимпиадаи муассисавӣ дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи гузаронда мешавад. به همین مناسبت در مؤسسه ما شده از روز یکمی اکتبر در بین صنف‌های دور یکمی اردوگاه گذرانده شده است. ما آموزگاران خوانندگان مؤسسه کوشش می‌نماییم که دور یکمی المپیادای داخلی مؤسسه را با بهای خوب و عالی جانبست را به دور دیگر رخ دهیم و کوشش می‌کنیم که در راه‌های مندرجات شاگردان جاهای نمایی را اشغال نماییم. ҳамчунин дар ин рӯз хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11-и ноҳия низ аз фанҳои химия, биология ва география иштирок намуданд. шурӯъ аз синфҳои 7 то 11 миёни ҳам рақобати зеҳнӣ намуда, бо истифода аз суолномаҳои тестӣ имтиҳонҳои санҷишӣ супориданд. баҳри шаффоф баргузор гаштан, рафти баргузории олимпиадаро масъулини шуъбаи маорифи ноҳия назорат мебурданд. дар асоси қарори мушовараи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ва тибқи низомномаи олимпиадаи мазкур дар ноҳияи ваш даври якуми олимпиадаи муассисавӣ гузаронида шуда истодааст. мо имрӯз дар ҷамоати файзи истиқлол даври якуми муассисавии олимпиадаро назорат намудем. даври якуми олимпиадаи муассисавӣ шаффоф гузаронида шуда истодааст. инчунин ғолибон муайян шуда ба даври ноҳиявӣ роҳхат гирифта истоданд. мо имсол кӯшиш ба харҷ медиҳем ки беҳтарин хонандагонро дарёфт намуда барои иштироки онҳо ба даври вилоятиву ҷумҳуриявӣ роҳхат диҳем. даври аввали ин олимпиада дар дигар муассисаҳои таълимии ноҳия низ роҳандозӣ гардид. тибқи иттилои масъулин, дар ҳудуди муассисаҳои таълимӣ олимпиадаи мазкур давоми ҳафта идома хоҳад кард. лозим ба ёдоварист ки дар ноҳияи вахш 71 муассисаи таълимӣ фаъолият намуда, дар он зиёда аз 50 000 хонанда ба таълим фаро гирифта шудааст. бино ба маълумоти масъулини маркази дарёфти рушди истеъдодҳои назди маорифи ноҳия, дар давраи соли таҳсили 2024-2025 хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия дар озмунҳои сатҳи ҷумҳурӣ иштирок варзида, 2 нафар соҳиби аттестати универсалӣ, 1 нафар ғолиби ҷойи сеюм дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва 15 нафар ғолибони олимпиадаҳои фанӣ гардидаанд. гузориши Искандар Давлатов, Толибҷон Саиф аз ноҳияи Вахш барои барномаи иттилоъотии Навид.